бошандагони деҳаҳои марзии шаҳри исфара ва ниёзмандони дармон мегӯянд тақрибан як моҳ ба ин су наметавонанд дар мавзеи шифобахшии қуммазори ҳаммарз бо қирғизистон осоиш ёбанд. рӯзи 24 июл дар ҳамин ҷо Шӯҳрат Қурбонов, як марзбони тоҷик, дар пайи тирандозии сарҳадбонони қирғиз захмӣ шуда буд. пас аз ин ҳодиса раиси ноҳияи Бодканди Қирғизистон барои гуфтушунид омад ва раисони ду ноҳияи ҳаммарз дар деҳаи хоҷаи аълои Исфара паси мизи музокирот нишастанд. натиҷаҳои нишаст эълон нашуданд, вале аз он вақт табобату истироҳати одамон дар ин ҷо манъ гашт. این زمین بو مایده بودن پودین برای قنگون میکنم یگان کس مشای نمیکنم او دفعه قرغیزون مشای کرد زمینی ما گفتیم ҳоло катҳои боғи наздик ба осоишгоҳ беодаманд, вале ба гуфтаи сокинон як моҳ пеш дар ин ҷо ҷои нишаст ёфт намешуд. рӯзи сабт шайхи мазор низ ки ҳама аз ӯ барои шифо дуо мегирифтанд ҳузур надошт. 2007 боз меём. хеле табобати ай бисёр ҷои хуб ай. мана ҳозир иҷозат надодистам. мо дубор омадем қоида гирим 3 бор омадан дар кор мо ҷо дубор омадем. имрӯз намодам пагар мебар кардан дар кор нашавад тарафҳои конибодон мерем ким ягон ҷо дигар. мақомот ва марзбонони тоҷик сабаби иҷозат надодани сокинонро ба мавзеи қуммазор шарҳ намедиҳанд, вале сокинон ҳам мегӯянд аз ҷониби масъулони маҳаллӣ ҳеҷ огоҳие барои дар ин мавзеи давобахшӣ нарафтан нагирифтаанд. ин ҳам дар ҳолест ки калонсолони деҳа низ мегӯянд дар гузашта ҳеҷ гоҳ нафаре барои табобат дар ин ҷо монеъ нашуда буд. аввалоти хоҷандам бисёр одамо меомад. вақти ҳукумати советанда аз ӯзбекистонам меомад хунба омада як рӯз ду рӯз се рӯз камаш 3 рӯз рафтам хунба гур мешуданд. баъд дардошон сабук мешуд. шоҳад тамоман дару шифо ёфта ба рафтаги одам бисёр. қаблан сокинони ҷамоати чоркӯҳ ба радиои озодӣ гуфта буданд ки тирандозӣ дар мавзеи қуммазори ҷамоати чоркӯҳи Исфара рӯзи 24 июл пас аз он рух дод ки як гурӯҳ аз сокинони ҷамоати чоркӯҳ барои поккорӣ ин ҷо омаданд. сокинони маҳаллӣ бо реги ин мавзеъ худро пӯшонида истироҳат ва табобат мекарданд. ҳамсӯҳбатони озодӣ мегӯянд ин мавзеъ қитъаи баҳсӣ набуд ва солиёни дароз сокинони Исфара аз регзори давобахши ин мавзеъ истифода мекарданд. дар гузашта баҳсе сари ин замин вуҷуд надошт. мақомот низ дар изҳороти расмӣ ҷои баҳс надоштани ин минтақаро таъкид карданд. аммо расонаҳои қирғизистон аз ҷумла Турмуш нуқтакига ин мавзеъро баҳсӣ унвон карда навиштааст ҷамъ омадани сокинони тоҷикистон дар он ҷо эътирози сокинони як деҳаи қирғизнишинро ба бор овард. ин пойгоҳ бидуни такя ба манбаъ иддао кардааст ки низомиёни тоҷик нахуст оташ кушоданд ва баъдан ҷониби қирғиз посух дод. расонаҳои кишвари ҳамсоя инчунин тарафи тоҷикистонро ба кандани хандақ ва бунёди девор дар наздикии марз гунаҳгор карданд ва баъдан навиштанд ки тоҷикистон хандақро дубора бо хок пур кард ва деворро гардонд. мақомоти тоҷикистон ин хабарҳоро шарҳ надоданд. марзи тоҷикистону қирғизистон таи моҳҳои охир шоҳиди даргириҳои хунин шуд. дар муноқишаи охири моҳи апрели имсол ҳарду кишвар якдигарро ба оғози ҷанг гунаҳгор мекунанд. мақомоти тоҷикистон мегӯянд дар ин рӯйдодҳо 19 нафар кушта 87 захмӣ шуданд. ҷониби қирғизистон кушташудаҳои худро 36 ва захмиёнашро 189 нафар эълон доштааст. додистониҳои ҳарду кишвар барои пажӯҳиши ҳодиса парвандаҳои ҷиноӣ кушоданд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри Исфара.